ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз барои шумо халатои турецкиро қатъи пастело нишон медиҳем. Пастело бо қатъи болиштош, қатъи курпо ҳамаш аяла маълумот медиҳем. барои шумо то ахира хушро тамошо кунед. кадоме ки мехоҳад лайк бимонад, кадоме ки намехоҳад дизлайк бимонад. ака дар бораи маълумоти намеё чия намеё? халатои турецки ака дута халат занона мардона, дута сачок, якта рукокини, якта барои баня, 4 сачок дадем, як комплект, дута халат. нархаш 280. 280 сомон оптори нарх и распродажа кардагия, барое ки клиентҳо биёян харидорӣ кунанд, чизои нағзи туркӣ бигиранд. хотиррасон мекунем ки чизо ҳама Туркия. ин халато чандия? ин халато 170 сомон. як нафара, як халат, дута сачок дорад, якта рукок кардам, якта барои баня. ина марҳамат бинен 170 сомон оригинал чиз мегирен, ягамра мегирен. айҷа бо сар мешавад пастелни билё ҳаст айҷада. иё чандия нака? 200 сомон. 200 сомон. амон чиё фосфор неамё? Не, фосфор я 3D мегам. 3D а? 3D. нархи чанд гуфти? 200 сомон. 200 сомон буд аст нархи ё. як курпоро ҳам хел обши гап зака, курпо чандия? Пелагин, бори хитои сифати якам сохчаи. нархшон чандай? Нархшон 210 сомон. 210 сомон. нархи хитоиш, нархи наст қатина дига ҷуда бо қиматара фирмаи так бидастай. андозаш чандай? чанд ба чандай? 2 ба 2 бидастай. аксаран чизое ки ҳозир ҳаминҷа мо шумо дидестен дар экран, ё ҳамаш моли туркан. ҳамаш моли туркай, фақат курпошон китайския. иҷада шумо пастелои хитоӣ ҳам дорен ака? Хитоӣ ҳам дорем, турки ҳам дорем. ҳанами хитоиёша гап зак ҳозир туркиёша? Хитоӣ инелат ҳама Туркия кай дорад Туркия. боло Туркия я? Боло хитоӣ ака. боло хитоӣ. ана чизоест ки дидестан экран да? оз экран ё Туркия? Экран намебидаги ласои хитоӣ оригинал. ласои хитоӣ нархшон 350 сом. чӣ дорад даронаш? чӣ дорад? ҳама Просин дора пададялник дута навлочка барои. ҳамин чизе ки ҳозир дар ҳамин сурат ҳаст ё ҳаст. Ягон хая бор дигар хотиррасон мекунем ки ин 8-ум дарвоза бозори Корвон тарафи пажарка меоянд. 6-ум дукон акай ки суроғ кунанд. акай Саид суроғ мекунед. ҳама ин ҳамин чизое ки ҳастанд шумо да вақте ки айноми канали Либос ТВ гап мезанед бо арзонтар карда метавонам. хеле аста ин таксари чанда? Бош турецки ортопедический. ортопедиша и чико мекуна? лечебния? барои сар дар накардан. кай сардард боша нағз мешава. ҳайна бо як навоварӣ дига кай сардард боша марҳамат. яхе таксари нархаш чанда? 120 сомонда сардард снимат мешудааст. марҳамат биен харидорӣ кунед. як бор дига мегӯм 8-ум дарвоза меен тарафи пажарка омаден 6-ум контейнер суроғ мекунед акаи Саид. чизе ки шумо дидесен ҳамиҷада ҳамаш нами комплект ҳастанд. нами комплект сиқ чанда ака? 200 сомон. навлучка дута таксари, якта пададялник. барои любой диван мешавад размер. любой дивани дуодамада мешидаст. ана ё? поён? ана ё барои гостиница. касе ки гостиница дора, мисол ами ё ки ҳозир буромадай чӣ мегӯям хостелое дорен, марҳамат биен занг бизанен. ҳами акам шумода гирифта мета якм сол сифати худ вайрон намеша, шута истифода мебарен. нарх ё чанда ака? 350 сомон. оригинали фирмени шудааст. хай иҷада ҳастай бо чӣ мегӯям ё чи анакаҷон? сарчоқҳои чанд сомон ё? ай чанд сомон то чанд сомонра дорӣ? ҳозир ина 25 сомон сачоқ дора ки ина марҳамат бинед чанқа калони зура 25 сомон ҳамаги нархаш. сифатчам аҷоибот зура. ана иҷада бо сетай дига пастел доранд, пастел комплект. 4 та навлучка. бо чӣ доранд? 4 та навлучка просин пададялник доранд. просин пададялник нархаш 230 сом оптови нархаш. 230 сом нархи оптови шумода метан. барои ҳам шумо метонед ки видеоро ки аввал тамошо кунед. ҳама ҳами суроға номи акам дарвоза ҳамаш гуфтагия. вега ака меган 3D. 3D а? 3D чӣ маъни дора ака? 3D масалан гули болош дар дарунаш ҳам чихеле ки аста дар дарунаш ҳамина. гули болош чихеле ки аста дар дарунаш аста. сурате ки дар болош ҳам мақсад ҳам сурат дар даруни ҳами ҳами ҳаста. марҳамат. нарх ё чанда?
220 нархи октовиш. 220 нархи октовиш. Тигровый аста, хамайна буду. Тигровый аста нарх. Хай чизе ки акам шумо омада харидорӣ мекунед ё гар. 65 сум 75 сум болиштой пари тоза оригинал. 60 сум 65 сум 75 сум. Болишти пари тоза оригинал расис. Расис ки дастай наёш. Шумо метавонед ки омада ай пеш харидорӣ кунед.